ассалому алайкум биандагони гиромӣ. дирӯз дар варзишгоҳҳои кишварҳои осиё дар марҳилаи сеюм даври дуюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор гардиданд. дар гурӯҳи А ду дастаи осиёи марказӣ қирғизистон ва ӯзбекистон ба дидори ҳам рафтанд. то кунун ин дастаҳо бо ҳам 8 бозӣ анҷом дода буданд ки 6 тои он дӯстона ва 2 тои дигараш расмӣ ба ҳисоб мерафт ва акнун боз ҷоми ҷаҳон онҳоро дар як гурӯҳи осиё дар марҳилаи сеюм бо ҳам рӯбарӯ кард. қирғизистон то кунун бар ӯзбекистон ягон пирӯзӣ ба даст наоварда дар ҳама бозиҳо мағлуб шудааст. футболбозони қирғиз ин навбат қариб буд ки ба комёбӣ ноил шаванд. 2 маротиба ба сафи пеш баромаданду 2 маротиба ҳисоб баробар шуд ва дар охир ӯзбекистониҳо голи сеюмро ҳам ба самар расонида орзуи ғалабаи қирғизистонро шикастанд. бо ҳам мебинем. бале, дастаи мунтахаби ӯзбекистон ҳамеша қирғизистонро бо ҳисоби бузург мағлуб кардааст ва ба дарвозааш ҳатто 6 ва 5 гол ҳам задаасту ягон тӯб аз дарвозааш нагирифтааст. аммо имсол соли 2026 Шомуродов ва Элдор Шомуродов анҷом ёфт.